дар соҳаи нақлиёти вилояти Суғд давоми 3 моҳи соли ҷорӣ 20 ҷиноят ба қайд гирифта шуд. Қочоқи интиқоли маблағи пулӣ, азхудкунӣ ва дуздӣ ин ҷиноятҳои ошкоргардида аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд мебошад. Нисбати шахсони ҷинояткор парвандаҳои ҷиноятӣ боз шудааст. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд ки баъд аз нисфирӯзии санаи 2 апрел дар толори прокуратураи нақлиёти вилояти Суғд сурат гирифт, таҳлил ва баррасии ошкоркунии ҷиноятҳоро нишон дод. тартиби пешбурди ба ҳисобгирии қайди ягони ҷиноятҳо ва шахсони ҷиноятсодиронда тасдиқ карда шудааст, ки он аз 1 январи соли 2010 мавриди амал қарор дорад. бо мақсади риоя ва иҷрои бешаручари қарор зикркардаги ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зарурияти амалан татбиқ намудани тартиби ягонаи ба қайдҳои беҳисобии ариза ва иттилоот дар бораи ҷиноятҳо ба миён омада, дар ин замина 25 феврали соли 2010 фармоиши якҷояи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба қайд ягонаи ҷиноятҳо ба имзо расида, он мавриди амал қарор дода шудааст. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд сардорони гумрук ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд иштирок доштанд. дар он фаъолияти давраи соли 2023 ва 3 моҳи соли 2024 баррасӣ гардид. ҳолати иҷро, риояи тартиби пешбурди ба ҳисобгирӣ, қайди ягонаи ҷиноятҳо ва шахсони ҷиноят содир намуда. дар ҷаласа ин масъалаи асосии баррасӣ шуда буд, ки дар рафти он барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдоштаю қонуншиканӣ дастуру супоришҳо дода шуд. бино ба иттилои прокурори нақлиёти Суғд Садриддин Дӯстзода давоми соли 2023 69 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки ошкоркунии он 92.96%-ро ташкил медиҳад. дар ҷаласаи мазкур як масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ин ҳам бошад ҳолати иҷро ва риояи тартиби пешбурди ба ҳисобгирӣ, қайди ягонаи ҷиноятҳо ва шахсони ҷиноят содир намуда дар фаъолияти шуъбаи вазорати корҳои дохилии нақлиёти Суғд дар давраи соли 2023 ва 3 моҳи аввали соли 2024. бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд дастуру супоришҳо оид ба таъмини иҷрои фармоиши якҷоя оид ба қайди ягонаи ҷиноятҳо дода шуда вазифадор карда шуданд, ки фаъолияташонро дар ин самт боз ҳам пурзур намоянд. дар асоси фармони прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони прокуратураи нақлиёти Суғд ҳар моҳ вазъи қабул ба қайдгирӣ ва баррасии аризаю иттилоотро дар мақомоти корҳои дохилии дар нақлиёт фаъолият дошта мавриди санҷиш қарор дода, ҳолати риояи қатъии муҳлатҳои пешбинишудаи қонунгузории мурофиавии ҷиноятӣ ва қабули қарори асосноку қонуниро таҳлил намуданд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи нақлиёти Суғд беш аз 1 соат давом кард. баррасии чанд масъалаҳои мубрами марбут ба соҳаи нақлиёт идома ёфт, то дар вилоят ҷинояткорию сафи ҷинояткорон кам гардад. гузориши Манзура Бахтиёрзода, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.